қати занат бишин, қати фарзандот бишин. гапи хуб бугу. Чиқади шумо ишора кин ки ҳамуно мебинанд таъсир дорад. занта дар пеши фарзандот таъриф кӯ. бачаҷон инами зарбати ҳамӣ буд, дастгирӣ ҳамӣ буд ки мо ту мисол бигем як баракат ёфтем, хайр ёфтем. охи ба ҳамин гапҳо куҷои мо кам мешавад? баръакс зиндагии мо ширин мешавад, зиндагии мо хуб мешавад. роҳҳое ки мисол ман ака аз чизои хондаму гуфтистам, шояд мегӯм ҳамин роҳҳо қати мо ҳамин зиндагиҳоро мустаҳкам кунем. шояд пеши ҳамин талоқа бигирем. охи ё худованда мо хирсан кунем, чаро шайтона хирсан мекунем? чаро? мега хонаи каъбара одам сохтааст, одам сохтааст. бин чӣ қадар муҳтарам шудагӣ инсон сохтае, лекин дила аллоҳ сохтааст.